овозае ки гапҳои биромад ки аҳмадчои масъуд ярадор шудаасту мабодо ман ҳамин рӯзҳои наздик ё ки ҳамин имрӯз мумкин ки ба ин беморхона иттилоъ бишудам. Мо дар ӯ ҳолат ҳамаи таҷҳизотҳои нафаскашӣ, наркозмон ҳамаш тайёр буданд, ҳамаи доруворӣ мерасиданд. Кормандои мо ҳамаш тайёр буданд, шуъбаи эҳёгарӣ ҳама духтурони болаёқат духтурони вай буданд, соҳиб таҷриба буданд ки мо тайёр будем ки ёрии аввалину охирину ман квалифитсировании помощь аҳмадчои масъуда бикунем барои чунки мо аз овозаҳо аз расонаҳо хабар доштем ки яке аҳмадчои масъуд яке аз қумандонҳои бо ҳам тоҷик буд, ҳам яке аз қумандонҳои беҳтарини афғонистон буд. Мефаҳмидем қумандони хуб буданша, ин мо тайёр будем ки ҳар соат ҳар дақиқае ки набоша мо ёрии худмона барасонем барои наҷот додани ӯ. Мо ҳамаи корро мекардем барои наҷот додани аҳмадчои масъуд. Ягон монеа набуд, хунам буд, таҷҳизотҳоам буданд, кормандоам буданд, ҳама мо тайёр будем ки ёрии худмона барасонем. Хуб, вақте ки аҳмадчои масъудро ба клуб овардан ба беморхона наёвардан, чиҳо гуфтанд ба шумо? Аз чӣ огоҳ шудед ки барои чӣ наёвардан ба беморхона? Мо тайёр будем, аммо ҳамин байнда як рӯз нимрӯз, як рӯз ё ду рӯз гузашту, мо ҳамин корам пурсонам шидем ки куҷо шуд? Мумкин ки ин овозҳо дурӯғ буд, барои чӣ наёвардан? Баъд гуфтанд ки не, вай раҳда оварданда вафот кардагиай. Раҳда вафот кардагиай. Баъд чӣ ҳодиса шуда будааст? Ушам фаҳмидем ки ҳамун мина, взрывной мина даруни ҳамун камерада буда мондагӣ будастанд ҳамун душманҳо. Мо душманои аҳмадчои масъуд даруни камерада камера кафид аст, и ҷароҳатҳои сару қафаси сина гирифта будааст. Мумкин ки аз хунравӣ бошад, мумкин аз балевои шок бошад ки дар раҳ норасида ба беморхона, ҳатто ба манаи территорияи Тоҷикистон норасида дар ҳамун марзи Афғонистон вафот карда будааст. Ҳатто ба инҷа ҳам норасида, но аз раҳ нагардонданд, овардан дар судэкспертизаи Кӯлоб ҳаминҷа чанд рӯзе инҷа манъ карда будастанд. Баъд аз инҷа бояд гирифта мурдаша бояд бурда будастанд. Ина мо бадтар фаҳмидем.